писараки хуб. буд набуд писари ятиме буд. вақте ки падараш вафот кард, ӯ ҳамагӣ 6 сол дошт. модараш аз пагоҳ то бегоҳ тоқӣ дӯхтаву ба фурӯш бароварда, бо 100 азоб сару нуги рӯзгори бевазаниашро дар меёфт. бо машаққати зиёд қути лоямуте ба даст меовард. аввалҳои тобистон ҳангоми дарави гандум ҳамроҳи писараш аз пайи даравгарон рафта, саракҳои вақти дараврехтаро аз замин чида кӯфта, донаҳои гандумро ҷудо карда бирён мекард. гандум бирён аҷаб бомазза аст. баъзан модараш онро дар уғурча кӯфта талқон мекард ва ба он каме қанд меандохт, ки бадаҳонбари кому забонат ҳаловат мебурд. як рӯз писарак ба кӯча баромада, дар миёни роҳ як банд гандумро дид, ки аз ароба афтода будааст. писарак ба чор тараф нигоҳ карда касеро надид ва бандро бардошта ба хонаашон овард. модараш ҳайрон шуда пурсид: инро аз куҷо гирифтӣ? аз кӯча ёфтам, ҷавоб дод писарак. аз ҳар ҷое гирифта бошӣ, бурда дар ҷояш мон, фармуд модараш. писарак ранҷида гуфт: ман бурда монам, соҳибаш маълум нест, ягон каси дигар мегирад. ҳар кас гирад, ихтиёраш, лекин ту ҳеҷ вақт моли касеро нагир. моли кас агар соҳибаш розӣ набошад, ба ту насиб намекунад. писарак банди гандумро бурда дар ҷояш монд. як рӯз чанд нафар бачаҳои кӯчаашон якҷоя бозӣ мекарданд. ҳангоми дамгирӣ яке аз онҳо гуфт: дар фалон ҷо полизи харбуза дидам. харбузаҳои калон калон ҳамааш пухта расидаанд. кошки ҳозир дар ин ҷо як-ду харбуза мебуд, кайф карда мехӯрдем, гуфт бачаи дигар. хуб нест ки он ҷо харбузаҳо пухтаанду ин ҷо мо зори харбуза бошем, изҳор кард бачае, ки аз дигарон калонсолтар буд. рафтем. бачаҳо ба шавқ омада аз паси рафиқашон равон шуданд. писарак рафтан нахост. эй, ту магар нафс надорӣ? гуфтанд бачаҳо ва ӯро кашида бо худ бурданд. дар ҷоякҳои полис аз таги навдаю баргҳо ҳар ҷо харбузаҳои калону хурд ба назар мерасид. бачаҳо садо набароварда яктои дутои харбуза канда гирифтанд. аммо писарак ба харбузае даст назад. акнун аз полис берун мешуданд, ки соҳибони он хабардор шуда сӯи бачаҳо тохтанд. бачаҳо аз тарс харбузаҳоро партофта роҳи гурезро пеш гирифтанд. писарак, ки харбуза нагирифта буд, нагурехт. яке ӯро дошта, дигаре ба ӯ гуфт: ба ин кордор нашав, намебинӣ ӯ чизе надуздидааст. пас аз он ки соҳибони полис бачаҳоро дастгир карда танбеҳ доданд, харбузаҳои партофтаи онҳоро ҷамъ оварданд, яке аз соҳибони полис писаракро, ки сӯи хонаашон мерафт, нигоҳ дошта пурсид: чаро ту сари полис омадию харбуза нагирифтӣ? писарак гуфт: ман худам наомадам, маро оварданд. ман харбуза дуздидан нахостам. ту бачаи хуб будаӣ, гуфтанд соҳибони полис ва ба ӯ як харбузаи калон доданд. ман моли касеро намегирам, моли кас насиб намекунад, гуфт ӯ. инро ба ту кӣ гуфт? пурсиданд аз ӯ. модарам, ҷавоб дод писарак. ин моли мост, мо бо розигии худ ба ту медиҳем. он чизеро ки бо розигӣ медиҳанд, насиб мекунад. бурда бо модарат бихӯр, гуфтанд соҳибони полис. писарак харбузаро ба хона оварда пеши модараш гузошту воқеаро нақл кард. модараш як пораи калон бурида пеши писараш монд. писарак харбузаи мулоиму мисли қанд ширинро хӯрдаву лаззат бурд. пас ба модараш гуфт: модар, агар ҳамон рӯз шумо намегуфтед, ки он банди гандумро ба ҷояш бурда монам, ман имрӯз ҳамроҳи бачаҳо харбуза медуздидаму ҳолам мисли онҳо мешуд ва ин харбузаи ширин насиб намегардид. саволҳо аз афсонаи писараки хуб. саволи якум: вақте ки падари писарак вафот кард, ӯ чанд сол дошт? саволи дуюм: модари писарак чӣ тавр зиндагиашро пеш мебурд? саволи сеюм: як рӯз писарак ба кӯча баромада дар миёни роҳ чиро дид? саволи чорум: чаро писарак аз гапҳои модараш меранҷад?
саволи панҷум, рафиқони писарак ҳаваси чиро мехӯрданд? саволи шашум, онҳо писаракро ба куҷо бурданд? саволи ҳафтум, оё писарак ҳам харбуза дуздид? саволи ҳаштум, соҳибони полис ба писарак чӣ гуфтанд ва писарак чӣ посух дод? саволи нӯҳум, магар соҳибони полис ба писарак харбуза доданд? саволи даҳум, писарак харбузаро ба хона оварда оё ба модараш воқеаро нақл кард? саволи ёздаҳум, магар писарак аз модараш барои насиҳатҳояш миннатдор шуд? хонандагони азиз, афсона як жанри аҷиби адабист ки зеҳну андешаро инкишоф медиҳад, хаёлоти инсонро рангин мекунад, забони модарӣ меомӯзад, донишу биниши одамро ривоҷ медиҳад, дар ниҳоди шумо беҳтарин хислатҳои инсониро мепарварад. шояд шумо ин афсонаҳоро пештар шунидаед, аммо шунидан кай бувад монанди хондан. шумо китоби афсонаҳоро дарёфт намуда хонед. афсона бо як бору ду бору се бор гуфтану шунидану хондан ба охир намерасад. афсонаи хуб мисли шери нағз такрор ба такрор хондаву гуфтаву шунида мешавад. ҳар бор ба кас лаззату ҳаловати дигар мебахшад. агар китоби афсонаҳо дошта бошед, ин хуб аст. китобро варақ гардонида расмҳояшро тамошо кунед. расмҳоро шаҳру изоҳ бидиҳед. маънии калимаҳои бароятон навро аз падару модар ва бародар ё хоҳаратон пурсед. орзуманди муваффақияти шумоем.